амали хайри Криштиану шуморо ба ҳайрат меорад. Ливерпул дар Англия чемпион намешавад. Ду дастаи англисӣ зидди ин ҳастанд. Ин ва дигар хабарҳо дар барномаи имрӯза. вале пеш аз сар кардан мехоҳам Саидҷалол Раҳмоновро табрик гӯям, ки аввалин шуда ба саволи мо ҷавоб дод. Агар ту низ хоҳӣ дар видеои ояндаи мо афтӣ, дар комментарӣ навис, дар кадоме аз ин дастаҳо Антуан Гризман бозӣ накардааст. хабари хуш барои мухлисони Барселона. Тер Штеген шартномаашро бо Барселона дароз мекунад. Қаблан хабар дода шуда буд, ки дарвозабони олмонӣ метавонад тобистон дастаро тарк кунад. аммо чӣ тавре ки бисёриҳо медонанд, ҳама ин овозаҳоро агентҳои футболбозон паҳн мекунанд, то даста битарсаду ба футболбоз шартномаи беҳтар пешниҳод кунад. акнун тибқи шартномаи нав Тер Штеген чӣ қадар маош хоҳад гирифт маълум нест. оиди харидории футболбозон бошад, овозаҳо бисёранд. тибқи маълумоти нашрияти Live Sport, Барселона бо агенти ҳамлагари Интер Лаутаро Мартинес оиди гузариши футболбоз ба дастаи каталонӣ маслиҳат карда ва ба розигӣ омаданд. хабар дода мешавад, ки Лаутаро дар Барса 17 миллион евро маош хоҳад гирифт, баробар бо маоши Антуан Гризман. каталониҳо ӯро барои ивази Суарес, ки пир шуда истодааст, харидорӣ мекунанд. нархи трансфер бошад 65 миллион евроро ташкил хоҳад дод. ҳамчунин Неймар метавонад ба Барса баргардад. ПСЖ омодааст, ки ӯро бо нархи 150 миллион евро фурӯшад, ҳамааш ба хотири Мбаппе. ҳамин тариқ онҳо маоши Килианро баланд мебардоранд. роҳбарияти дастаи парижӣ мегӯяд, ки онҳо намехоҳанд Мбапперо аз даст диҳанд ва барои дар даста боқӣ мондани ӯ омоданд ҳамаи корро кунанд. а барои боз ҳам аз бозии дӯстдоштаатон ҳаловат баред, дӯстони мо аз X барои шумо тӯҳфа омода карданд, то 6500 рубл бо промокоди майдон. ин компания сарпарасти Барселона ва дигар топ-клубҳои аврупоӣ мебошад. бо суръат, бо сифат ва профессионалӣ аст. маълумоти пурра дар комментария. чӣ хеле ки ба ҳамаи мо маълум аст, коронавирус барои варзиш як зарбаи сахте шудааст. аз сабаби ин вирус бисёре аз мусобиқаҳои варзишӣ ба вақти дигар гузаронида шуданд ё пурра қатъ гардиданд. албатта пурра қатъ кардани чемпионатҳои футболӣ барои ассотсиатсияҳо зарари калон аст. мисол Ла Лига хабар дода буд, ки агар ин мавсимашро ба анҷом нарасонад, пас 678 миллион евро зарар хоҳад дид. бинобар ин дар Испания бояд бозиҳоро баргузор карда мавсимро ба анҷом расонанд. ростӣ ният доранд, ки бозиҳоро бе мухлисон доир кунанд. Серия А Италияро бошад то 3 апрел қатъ карда буданд, аммо нашрияти италиявии Де Република хабар медиҳад, ки мавсим дар ин ҷо 2 май оғоз мегардад ва 30 июн ба анҷом мерасад. хайр чӣ илоҷ? ягона роҳ шояд ҳамин бошад. аммо Евро 2020 чӣ? чемпионати Аврупо байни мунтахабҳо бояд 12 июн шурӯъ шуда 12 июл ба анҷом мерасид. аммо дирӯз УЕФА хабар дод, ки онҳо метавонанд ин мусобиқаро як сол дертар баргузор кунанд ё ин ки зимистон. вақти номуқаррир барои ин мусобиқа. 17 март УЕФА қарори охирони худро оиди ин масъала мебарорад. ана дар Англия бошад оиди қатъ кардани ё ба анҷом расонидани Премер Лига ҷанги информатсионӣ рафта истодааст. оиди ҳал кардани тақдири мавсими имсолаи чемпионати Англия вариантҳои гуногун вуҷуд доранд. баъзеҳо мегӯянд, ки мавсим идома меёбад, дигарон бошанд бар он ақиданд, ки бояд чемпионатро аз рӯи натиҷаҳои ҳозираш ҷамъбаст кунем. ин албатта барои дастаҳои мавқеи охирон маъқул нахоҳад шуд. баъзе дастаҳо бошанд мегӯянд, ки чемпионатро ҷамъбаст карда натиҷаҳояшро ба ҳисоб нагирем. хусусан президентҳои Тоттенхем ва Вест Хэм чунин фикр доранд. онҳо мехоҳанд, ки бо ҳамин роҳ Ливерпулро аз ҷоизаи деринтизораш маҳрум созанд. Мерсисайдҳо чемпиониро дар Англия 30 сол аст, ки интизоранд. ин аз бахили он дастаҳо бошад ё не, аниқ нест, аммо як чиз маълум аст, ки роҳбарияти Тоттенхем мехоҳад ҳамин тариқ ба евроҷомҳо роҳ ёбад, зеро дар ин мавсим мавқеаш дар ҷадвал он қадар хуб нест. шумо оиди ҷанбасти Премер Лига чӣ фикр доред? ҳатман фикроятонро дар комментарӣ нависед. Криштиану Роналдо маблағи калон ба даст меорад. аз футболбозиаш, аз рекламаҳо, аз бизнеси худ ва ғайра даромадҳои дигар. ӯ яке аз сердаромадтарин футболбозон дар ҷаҳон мебошад. инчунин яке аз машҳуртарин шахсиятҳо. ӯ пеш аз ҳама ӯ низ инсон аст ва дар дили худ ба дигарон меҳру муҳаббат дорад ва нисбати проблемаҳои ҳамарӯзаи мардум бетараф нест. ӯ ҳамеша дигаронро дар рӯзҳои вазнӣ дастгирӣ мекард ва ҳамеша дасткушову саховатманд буд. оиди хайрҳои ӯ ҳамаи онҳое ки мухлиси футбол ҳастанд хабар доранд. дар ин рӯзҳои вазнин дар Аврупо, ки коронавирус бо шиддат паҳн шуда истодааст, ҳамлагари португалӣ бетараф намонд ва дар инстаграми худ ҳамаро дастгирӣ кард ва гуфт, ки нисбати ин вирус ҷиддӣ бошанд. дунё давраи вазнинро аз сар гузаронида истодааст ва ба ҳамаи мо зарур аст, ки бодиққат ва эҳтиёткор бошем. имрӯз ман ба шумо на ҳамчун футболбоз, балки ҳамчун падар, писар ва одаме, ки аз ҳодисаҳои охир ғамгин мебошад, муроҷиат карда истодаам. бояд ба маслиҳатҳои ташкилоти умумиҷаҳонии тандурустӣ гӯш диҳем ва фаҳмем, ки чӣ тавр аз ин ҳодиса халос шавем. ҳифзи саломатии одам бояд аз ҳама чиз зида дар пеш истад.
ман фикрам ба онҳое мебошам ки наздиконашонро аз даст доданд ва мехоҳам ба онҳое ки бо ин вирус мубориза бурда истоданд, мисол ҳамдастаи ман Даниэл Ругани ва ҳамчунин ба ҳамаи табибоне ки барои наҷоти дигарон ҷони худро дар хатар гузошта истодаанд дастгирии худро баён кунам. ин на танҳо дастгирии маънавӣ ва рӯҳии Криштиану нисбати дигарон буд, инчунин Роналдо як амали хайри дигар анҷом дод ки бояд барои ин кораш ҳама ба ӯ ташаккур гӯянд. ҳамлагари Португалӣ ҳамаи меҳмонхонаҳояшро барои мубориза бо коронавирус ба беморхона табдил медиҳад. тибқи маълумоти нашрияҳо ӯ на танҳо бепул меҳмонхонаҳояшро медиҳад, инчунин шахсан худаш ба табибон ва нафароне ки дар он ҷо кор хоҳанд кард маош медиҳад. ин амали Криштиану арзандаи таҳсину офарин аст. ӯ ҳамеша дигаронро дастгирӣ мекард ва дар рӯзҳои вазнин танҳо намегузошт. нисбати Роналдо ҳар гуна муносибат кардан мумкин аст, аммо дар ин вақт ҳатто бадхоҳонаш бояд ин амали ӯро қадр кунанд. дар дунё аз Роналдо дида ҳазорҳо нафарони дигар сарватманд ҳастанд, аммо онҳо чунин хайр накардаанд. офарин Криштиано. лайк кун агар ин амали хайри Роналдо ба ту писанд омада бошад. ба ҳамин тамом дӯстон, раҳмат ки ин видеоро то охир тамошо кардед. хайр.